ба таваҷҷӯҳи тамошобинони шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон расонида мешавад, ки бинобар сабаби ба анҷом расидани муҳлати шарҳномаи пахш дар моҳвораи ABS2 ҳамзамон зарурати ҷойгир намудани телевизионҳои навтасиси варзиш ва синамо дар моҳвора бо пахши дақиқияташ баланд HD бо ширкати Яҳлайв барои 2 моҳвора NSS-12 ва Яҳсад қарордод ба имзо расонида шуд. Дар маҷмӯъ ин 2 моҳвора наздики 30 давлати дунёро пурра ва 17 давлати дигарро қисман фаро гирифтанд. Шуруъ аз моҳи марти соли 2017 дар моҳвораҳои NSS-12 ва Яҳсад 1A пахши бо сифати шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон, Сафина, Баҳористон, Ҷаҳонамо, Варзиш ва синамо, инчунин шабакаҳои радиои Тоҷикистон, Садои Душанбе, Фарҳанг ва Овози Тоҷик таъмин мегардад. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорем, ки бо мақсади тамошои боз ҳам беҳтари шабакаҳои миллӣ, дастгоҳҳои машқабулкунандаи худро бо мушаххасоти нави техникӣ ба моҳвораҳои нав мутобиқ намоед. Маълумоти муфассалро аз сомонаҳои интернетии шабакаҳои миллӣ дастрас карда метавонед. Телефонҳо барои тамос 221 693 221 37 96.